сабаби асосии тарсидани келинҳо аз кори хонаи шавҳар дар чӣ бошад? бисёриҳо мегӯянд, ки шояд ба хуштаманҳояшон корҳояшон махфул нашавад. шояд ки рост бошад, аммо ман фикр мекунам, ки сабаби тарси келинҳо дар дигар ҷиҳ аст. аслан пеш аз оиладоршавӣ чӣ гуна рӯзгор доштани духтар дар зиндагии оянда нақши калонро мебозад. агар аз субҳи саҳар то бегоҳ поча болои поча рилс нигоҳ карда рӯзатонро ба анҷом расонед, як пиёла шустан барои шумо мушкил метобад. ман фикр мекунам, ки фарзандонро бояд ба кор омӯхта кардан дар кор, ба тозагӣ, ба хондан, аз хурдӣ арзишҳои оиладориро хуб фаҳмодан лозим аст. духтарон, аз кор натарсед, корро зуд оред, коре кунед, ки кор аз шумо гурезад. аз одами бекор ҳатто худо безор. лекин ин маъное надорад, ки худро умуман аҳамият надиҳеду баҳонаи кори хона карда саломатиятонро аз даст диҳед. балансу кору саломатиро нигоҳ доштан лозим. ба гуфтаҳои ман розиед? ҳатман фикри худро нависед. ин буд рӯзи ман пур аз кори хона, дарс ва даводав. саломат бошед дӯстон.